салом алейкум ба кулли тамошобинони мактаби блогерӣ ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо карда истоданд. Дӯсто, дар барномаи имрӯза мо гап мезанем чӣ хел шумо видеотона яъне ки ограничения монед. Чӣ хел ограничение чи яъне ки шумо мехоҳед ки ягон видеота масалан дар каналтон ворид кунед ва дигарро тамошо карда натонанд, ё ин ки тамошо мекунанд масалан мехоҳед ки як муддат видеотон ограниченида беста ва дигарро тамошо карда натонанд, ё ки видеотон дар ягон масалан проблема мешавад, мехоҳед ки видеоро удалид накунед, не ки як муддат маҳкам кунем видеоро. ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем ки чӣ хел маҳкам кардани видеотон яъне ки дар ограничение мондани видеотон ва бо раҳи осон ва тамошо мекунем бо диққат бародаро. илтимос бо диққат тамошо кунем, барое ки мо бисёр хел нишон метавонем, баъзеҳо боз савол метавонанд ки мо нафаҳмидем бародаро. Ба ҳамин хотир мо ҳар як коре ки кардаистам, ҳар як саволе ки шумо да як ҷавоб масалан ба тариқи видео ва сёнка кардаистам ки шумо ҳамира масалан дафъаи дига савол натем ва ҳамин видеоро дида яъне ки ба саволтон ҷавоб гиред ва мерем далши яъне ки тамошо кунем ки мо чӣ хел видеоро мемонем дар доступ ограничение. бо диққат нигоҳ кунем бародаро ки чӣ хел мо видеоро ограниченида мемонем. барои медроем творческий студия интихоб мекунем видеое ки бояд шумо ограничение монем. интихоб кунем видеоро, баъдан зер кунем дар қаламак ва анамиҷа дидесен открыть доступ, зер мекунем болои открыть доступ ва буромад. метавонем ки доступа кунем танҳо ба силка равон кунем, ё ин ки ограничение доступ, зер мекунем ограничение доступ ва видеои шумо ограничение доступ шид. то шумо накушоед нами видеотона ягон кас наметавонад ки видеои шуморо тамошо кунад. масалан дар ограничение бо барои чи шуморо чӣ фоида дорад ки дар ҳолати ягон видео шумо мепартен, дар ин момент шумо намехоҳед ки видеотона ягон кас тамошо кунад, медроед ограничение доступ видео мекунед ва бо бихоҳед ки ҳуй кунед ограничение, зер мекунем болои ограничение доступ, открыть доступно, зер мекунем болои омада, тамом уже видеои шумо доступ нашид, бо метавонанд ки тамошо кунанд. бо метавонед дар байни видеотона ограничение монед. ана ин қадар роҳ дорад, ягон қинӣ надорад бародаро. ва бародаро чӣ хеле ки шумо дидем ягон мушкилӣ ягон қинӣ надорад, яъне ки видеоро мондан дар доступ ограничение ва гирифтан аз доступ ограничение бародаро. ва агар видеои мо ба шумо маъқул шудагӣ бошад бародаро лайк мемонем ва видеоро поделиться кунем. чӣ хеле ки ма шуморо дастгирӣ мекунем ва шуморо ҳам хеле дастгирӣ кунем, видеоро поделиться кунем ва сафи мо чӣ қадар ки зиёд шид боз ҳам пасараса мекунем ки саволое ҳастае ки ҳозир дар ин момент ма ба ӯ саволо ҷавоб дода наметавонам. масалан чӣ хел ҳозир шумо даркор мешавад ки мо подават за монетизатсия роӣ кунам ва ма даркор даи хел 1000 подписчик ки ма тарзи айнол яъне ки чӣ хел подават мекунӣ ба монетизатсияра ва ай ки ҷо чӣ хел кота мегирӣ, чӣ хел мекунӣ, ҳамаша ба рафти вақт мефаҳмонам. ин ҳама шумо вобастагӣ мекунад чӣ қадаре ки шумо дастгирӣ кунем ва мо ҳамон қадар пешравӣ мекунем ба хотири ҳар яктаи шумо. хайр бародаро, видеода лайк мемонем, поделитсияш мекунем ҳатман. дар амони аллоҳ бошед то видеоҳои оянда. хайр.